дуруд бинандаҳои азиз. дар маркази миллии илмии пайвандсозии уз ва бофтаҳои инсони вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба сокини ноҳияи шаҳри Тусиф вилояти Хатлон ҷарроҳии пайванди ҷигар гузаронида шуд, ки донори ӯ шавҳараш мебошад. яъне шавҳари номбурда Лолахонов Муҳаммадӣ пораи ҷигарашро ба ҳамсари худ бахшид. амалиёти ҷарроҳӣ бо муваффақият гузашта, ҳолати зану шавҳар хуб мебошад. اینا نقض میبینیم برای همین اینا هم بچه هم با بروی بچه هم با همین سخص همون کرده برای همین که سوز کرده همین سیه روزی بعدی جواب سیه روز خطانه چه حس میکنی؟ سوز خوبی ها؟ اویلتون چه خیلی؟ اویلم براش الحمدلله سوز کردیزن چه خیلی شما؟ дар ҳақиқат оила макони хушбахтӣ ва оромиши ҳар инсон ва асоси солимии ҷомеа ба шумор меравад. дар ҳоле ки бархе оилаҳо имрӯз бо сабабҳои ночиз пош мехӯранд, ин ҳодисаи нодир як намунаи олии меҳру муҳаббати зану мард дар масоили оиладорӣ ба шумор меравад. солимии падару модар дар хушбахтии фарзандон ва солимии фарзандон дар хушбахтии волидон нақши бориз дорад.